ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. Шукронаи Аллоҳ, ки мо ҳам хубем, тансиятем. Духтаро, иҷа ма хостум, ки тарзи тайёр кардани як намуд пироги бениҳоят осонро ва бо маззаро барои шумо нишон диҳам. Барои он духтарое, ки мехоҳанд, ки ҳатман пирогшон омад куна, безеб наёя. Барои ҳамон касо духтаро иҷа ман 3 дона тухма аллакай шикаста андохтам. 3 дона тухми на он қадар калон ва на он қадар майдаро андохтам. Ана мехел лат мезанем то камтар сафед шидан ша. Баъд 12 қошиқи калон бигем шакар ҳамроҳ мекунем. Чӣ хеле меган як и намуд пирог бигем, одамое ҳастанд номуша меган итальянский пирог. Бо меган ки 12 қошиқ қатӣ, барои чӣ ки веси ягон чӣ қатӣ чен намекунед, фақат 12 қошиқи дига шакар ҳамроҳ мекунед. Ҳама вақт духтаро бигем и пирог омад мекуна, ягон вақте нестае ки безеб биёяд. 12 қошиқ бигем шакар ҳамроҳ мекунем. Камтари дига лат мезанем. Бо 12 қошиқи дига равған меандозем духтаро. Равғана андохтем, бо 12 қошиқи дига шир ҳамроҳ мекунем. Камтар лад мезанем. Бинем ки чӣ хел дами хушрӯ мекуна. Боз 12 қошиқи дига орд ҳамроҳ мекунем. Ба 7 грамм разрехли телма ҳамроҳ кардам. Бо анамин тарз духтаро ҳамаша лад мезанем. Мо ба ҳами бигем духтаро хамири мо тайёр шид. Бинем ки ғавси утунекиш чӣ хелай. Он қадар ғавси бадам нестай. Дар иҷа боша ма қолаба камтар равған кардам. Аллакай тафдона дар ҳарорати 180 дараҷа гармӣ бигем гарм кардагиам. Шумо метавонед дар қолаб коғази махсус монед, то ин ки начаспа. иҷа манам хе мерезам духтаро. Дар тафдон мемонам то сирх шидан ша. Бои вобастаи тафдони шумое, ки дар чанд минут чанд дақиқа сирх мекуна. Беҳад духтаро пироги беҳад хушрӯ меша, беҳад мулоим меша. Маззаш бигем беҳад болош парош бигем хамириш рехтак хай чӣ намекуна. Беҳад пироги хушрӯ омад духтаро. Баландиша бинед ки чӣ хел хушрӯ омадагиай. Ҳатман тайёр накарда бошед духтаро, ҳатман тайёр кунед. Барои болош шумо метавонед ба хости худтон оро диҳед. Метавонед глазур, ягон намуд глазур тайёр карда дар болош оро диҳед. Ягон намуд бигем шоколад ё ин ки сахарни пудра мечошед духтаро. И ба хости худтона. Ё ин ки ягон чӣ намечошед, ҳамихелам хӯрданаш беҳад бигем ки хушрӯай ба маззаҳай. иҷа духтаро ма бигем чӣ мекунам. Шоколад доштам, шоколада об мекунам. Баъд дар болош бигем шоколад мечошам. Беҳад бигем ба шоколад. духтаро чӣ хеле ки мебинед, ана мехе оро додам болоша. Ба шоколад беҳад маззаш хушрӯ омада буд. Ҳатман духтаро тайёр кунед. ҳатман духтаро фикротона нависен. раҳмат ба ҳамон духтарое ки моро каме ҳам боша дастгирӣ кардестиянд.
духтаро фикру ақидаҳои худтонро нависен дар комментария. дар ҳамин ҷа видеои имрӯзаро ман ба анҷом мерасонам. то видеои оянда дар паноҳи худои меҳрубон бошед.